мехоҳед шабакаҳои моро дастгирӣ кунед? метавонед аз мутахассисони касбии шабакаи ҳикмат графикаи видеоӣ дархост кунед ё тарҷумаи матнҳо аз забонҳои англисиву русиву арабӣ ба тоҷикӣ, сабти касбии овоз ва дубляжи наворҳо. ҳамчунин метавонед рекламаи молу маҳсулоти худро дар шабакаҳои мо ҷой диҳед. барои маълумоти муфассал ба WhatsApp ва имо навишта кунед. дастгирии шумо баҳри беҳбудии фаъолияти мост. ҳамаи шумо ба мавзӯъҳоятон сару кор доред. машғули тиҷорат, муҳосиба, харидории хонаҳо, мошинҳо, тиҷорат ва машғули ҳар чизи дигаре ҳастед. аммо замоне ки дар мавриди худо, дин, зиндагӣ ва ахлоқ сухане гуфта шуд, зуд мегӯед бояд биравам. барои ин гуна чизҳо вақт надорам. ҳол чӣ гуна бидонем ки худо вуҷуд дорад? чӣ гуна бидонем ки холиқе вуҷуд дорад? далели аввал, худо иллати тамоми мавҷудот аст. як мулҳид ба ин ақида ҳаст, ки ҷаҳони ҳастӣ аз ҳеҷ чиз ва тавассути ҳеҷ нерӯе ба вуҷуд омадааст. лекин яқинан ин тарзи фикри бемафҳум аст. аз ҳеҷ чизе ба вуҷуд омада наметавонад. пас ин коинот аз куҷо омад? чаро ин коинот вуҷуд дорад ба ҷои ин ки ҳеҷ чизе набошад? бояд сабаб, иллате вуҷуд дошта бошад, ки ин коинот ба хотираш пайдо шуда бошад. мо далели худро чунин хулоса мекунем. якум, ҳар чизе ки шуруъ ба пайдоиш мекунад, сабабе дорад. дуюм, коинот шуруъ ба пайдоиш кард. сеюм, бинобар ин коинот дорои сабабе ҳаст. пас ин сабаб бояд моварои замон ва макон бошад, зоте ки мавҷудияташ зарур ва бениёзу фанонопазир бошад. далели дуюм, нишонаҳои далелӣ бар шинохти худо дар офариниши осмонҳову замин ва дар омадашуди шабу рӯз ва дар киштиҳое ки дар дарьё мераванд ва сабаби нафъи мардуманд ва дар бороне ки худо аз осмон фурӯ мефиристад то замини мурдаро ба он зинда созад ва ҷунбандагонро дар он пароканда кунад ва дар ҳаракати бодҳо ва абрҳои ромшуда миёни замину осмон барои хиратмандоне ки дар меёбанд нишонаҳост. қонунҳои мунтазаме ки дар табиат вуҷуд дорад шоҳиди он аст ки ҳеҷ чизе дар пайкараи ҳастӣ тасодуфе нест. ҳар чизе бо санҷиши тамом офарида шудааст ва дар паҳлӯи офариниши бенуқс системаи ҳифозатии бенуқс барои ҳама чиз дар назар гирифта шудааст, ки дар як низоми зебо барқарор ҳастанд, ба ҷои ин ки дар ҳам фурӯ резанд. далели сеюм, муъҷизаҳои зиндагӣ. илм таъриф барои чӣ гунагии ба вуҷуд омадани зиндагӣ надорад ва ё ин ки чӣ чизе боис мешавад ки ҷондорон бимиранд, яъне далел барои марги инсонҳо надоранд. агар қалби касе аз кор бимонад, ивазаш кунед, дубора ӯро зинда кунед. шумо ин тавоноиро надоред. шумо зиндагии инсонҳоро контрол карда наметавонед. шумо ҳатто далели ба вуҷуд омадани зиндагӣ ва маргро намедонед. далели зинда шудан ва мурдан Аллоҳи яктост ва беҳамтост. далели чаҳорум, агар холиқе вуҷуд намедошт, далеле барои зиндагӣ вуҷуд намедошт. офтоб вуҷуд дорад то нур ва энергия ҳосил кунад. дарахтон вуҷуд доранд то мева ва оксиген ҳосил кунанд. ҳайвонот барои ҳосили ғизо ва пӯшока ҳастанд. савол ин аст ки чӣ касе ин ҳадафро таъин кард? чӣ касе ба онон дастур додааст ки ин корҳоро анҷом диҳанд? ҳадафи зиндагии мо чист? барои ҳар фарди оқил дар ақиб ҳар чизи ҳадафе нуҳуфтааст. яқинан барои ҳадафе инҷо ҳастем ва холиқе ки вуҷуд дорад ки ин ҳадафро барои мо таъин намудааст. як инсон сарфи назар аз ин ки кӣ ҳаст, куҷо ҳаст ва ё чӣ мекунад, ин ҳисси кунҷковиро дорад. мехоҳад бидонад ки чаро ман инҷо ҳастам, чӣ тавр инҷо омадам, оё ҳадафе дорам ва агар ҳадафе ҳаст, пас он ҳадаф чист? ягона касе ки воқеан қодир ба ҷавоб додани ин савол аст, худи Парвардигор аст. агар худое ҳаст, пас уст ки ҳадафи офариниши маро барои ман баён кунад ва бигӯяд ки ин зиндагӣ барои чист. Аллоҳи мутаол аз замони Одам алайҳиссалом то ҳамакнун барои мардум нишон додааст ки аз онҳо чӣ мехоҳад. ва ин як чизи бисёр содда аст ва он ин аст ки ибодат бояд хос барои Аллоҳи мутаол бошад, бидуни ширк овардан. дар ҳақиқат мо ин зиндагиро имтиҳоне аз ҷониби Аллоҳи мутаол медонем. ба ҳамин хотир аст ки таваллуд шудем
و به همین خاطر است که میمیریم، به خاطر که آغاز و انجام برای ما وجود داشته باشد تا در این مدت امتحان شویم. دلیل پنجم، معجزه های قرآن کریم. معجزات بشمار از صناعت مختلف عالم در قرآن کریم وجود دارد و همه‌شان گواهی آنند که قرآن کلام پروردگار عالمیان است. بیشتر از 1000 آیت در قرآن کریم وجود دارد که از علم سخن می‌کند. بعد از هر حقیقت علمی این سوال را مطرح کنید که چی کسی می‌تواند این سخن را در قرآن کریم بیان کند؟ یگانه پاسخی که شخص ملحد به شما داده می‌تواند این خواهد بود: خالق، پروردگار، آفریدگار، اختراعکار، استحصال کننده. این خالق را، این آفریدگار را، این اختراعکار را ما مسلمانان الله می‌نامیم. از آنچه راضیتان دادیم در راه الله صدقه کنید پیش از آن که یکی از شما را مرگ فرا رسد و بگوید: ای پروردگار من، چرا مرگی مرا اندکی به دیرتر نینداختی تا صدقه دهم و از شایستگان باشم؟